ҷанозаи академик Раҳим Масовро пас аз зуҳри 21 июн аз беморхонаи рақами 3 пойтахт дӯстон ва шогирдон ба манзилаш интиқол доданд. Сад афсӯс ки мо имрӯз илми тоҷик ва умуман ҷамъияти тоҷик талафоти бузурге дод. Фарзанди бароманди миллат олими барҷаста Раҳим Масов аз олам даргузаштанд. ман устод Раҳим Масовро аз айёми донишҷӯям медонам, шинос ҳастам бо асарҳои онҳо. устод Масов ба ман ҳаққи устодӣ доранд. аз ман ҳам имтиҳонҳои давлатӣ, ҳам дар дифои рисолаи номзадӣ ва доктории ман дасти кӯмак карданд ва тақдир ҳамин хел шуд ки ман имрӯз дар ин институт кор мекунам ва тӯли 2 сол мо якҷоя кор мекардем. дар манзили маҳрум дӯстону шогирдон барои баргузории ҷанозаи ӯ тараддуд мегирифтанд. تنها زندگی میکرد نمیدونم کی بود همراهشون. ҳамсарашон кадом сол гузаштанд؟ همسرش یک 3 سال شد البته. اونا کسل بودن؟ اونا هم یک بار کسل شدند. онҳое ҳам ки ин донишманди тоҷикро мешинохтанд аз ӯ як шахси сахтгир ва якрӯ ёд мекарданд. олими ростқавл, покиза, тоза, серталаб ва ҳар як чунин шахсиятҳо онҳо феъл ва характери мушкил доштанд. вале Раҳим Масов бидуни серталабиаш бисёр одами раҳмдил буд. академик Раҳим Масов муаллифи китоби Таърихи Табартақсим ва собиқ раиси пажӯҳишгоҳи таърих ва бӯстоншиносии Академияи илмҳои Тоҷикистон буд. як соли ахир раҳбари осорхонаи миллии бӯстоншиносии Тоҷикистонро ба уҳда дошт. имрӯз соати 7 мо бояд устодро ба ташхис ба уролог бебурдем оид ба ҷарроҳии санги гурда ва мутаассифона маълим либосашонро пӯшиданд ва саҳар соати 7:30 якбора ҳамон сактаи майнаи сарварудро ба афт доданд. фаъол буданд, кор мекарданд, осорхонаро роҳбарӣ мекарданд, аз корҳои шогирдонашон бархурдор буданд. ӯ бар асари сактаи мағзӣ дар синни 79-солагӣ вафот кард. маросими видо бо академик Раҳим Масов соати 7 рӯзи 22 июн дар манзилаш дар пушти осорхонаи миллии бӯстоншиносии Тоҷикистон баргузор хоҳад шуд. сипас ӯро дар оромгоҳи Лучоб дар канори Муъмин Қаноат ва Бозор Собир ду шоири маъруфи тоҷик дафн мекунанд.